ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар шаҳри Ваҳдат қарор дорем, назди бозорчаи Гулистон. Дар инҷо супермаркети Биак, рост ҳайкали модар мешавад. Дар инҷо бошад мактаб, боғчаи кӯдакона ва масҷид. Дар инҷо бозорчаи Гулистон ва аз ин тараф дӯстони азиз рост роҳ ба сӯи коллеҷи тиббӣ, маркази тиббии шаҳри Ваҳдат ва чораҳаи Файзобод. Хонаи фурӯши имрӯз замон дӯстони азиз дар мана ҳамин бинои истихоматӣ ҷойгир аст. Бинои сайёро мана ҳамин хона. Бисёр бад гап мезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 8 ошона иборат аст. Хонаи фурӯшимон дар 5-ум ошонаш ҷойгир мебошад. Марҳамат дӯстони азиз, хонаи ростакии зинапоя мебошад. Хонаи фурӯши имрӯз замон иборат аз 40 метри квадратӣ як хонага дар 5-ум ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 8 ошона иборат аст. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар инҷо дари даромадгоҳ, роҳрав, ҳаммом, ҳоҷатхона, ошхона ва ҳуҷраи истиқоматӣ. Ва дар бино ҷои лифт ҳаст дӯстони азиз, лифта бояд часпонанд. Инҷо ҳоҷатхона. Дар инҷо дӯстони азиз ошхона мебошад. Метавонед дар инҷо треза кунед, трезаи байни ҳуҷрагӣ. Ин бошад ҳуҷраи истиқоматӣ. Дӯстони азиз, агар шумо хоҳиши дуҳуҷрага карданро доред, метавонед пелегародка карда ин ҳуҷраро ба ду тақсим кунед дӯстони азиз. Дар хона якта треза аст ва трезааш раҳи мошингадро нигоҳ мекунад. Аз ин тараф рост ҳайкали модар мешавад ва аз ин тараф рост мерем роҳ ба сӯи коллеҷи тиббӣ, маркази тиббии шаҳри Ваҳдат ва чораҳаи Файзобод. Дар инҷо бошад худи бозорчаи Гулистон. Аз ҷиҳати зерсохт минтақаи хуб аст дӯстони азиз, чунки мана ҳамин чизе ки мебинед ин мактаб аст. Болотар боғчаи кӯдакона мебошад ва дар наздаш боз масҷид аст. Ҳам хеле рост мактаб, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорчаи Гулистон, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қавл аст. Ва дар инҷо боз супермаркети Биак ҳам ҳаст. Хулас аз ҷиҳати зерсохт минтақаи хуб аст. Нархи хона бошад 180 000 сомонӣ боз савдо мешавад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. Марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид барори кор. Худо нигаҳбон.